Расман моҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни панҷум рақами рейтинг Энтони Смит бо рекорди 36.17 ва ҳафтум рақами рейтинг Ҷонни Уокер бо рекорди 27 рӯзи 13 март дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ва шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайк розер карда 3-4 калима комментария нависем. Ҷастин Гейҷи оиди рақиби дар пеш истодаи худ Рафаэл Физиев фикрҳояшро баён кард. Ман тамоми умри худ сахт тамрин мекунам ва ман ният дорам ки ин беақлро ба хоб равон кунам. оё ғалаба дар муҳориба зидди Физиев ба ман муҳорибаи унвонӣ медиҳад ё не? Намедонам. Мебинем чӣ гап мешава. ҳозир тамоми таваҷҷӯҳи ман танҳо дар ин муҳориба аст, гуфтааст Гейҷи. хотиррасон мекунам ки Ҷастин Гейҷи бо рекорди 23-4 муҳорибаи навбатии худро зидди Рафаэл Физиев бо рекорди 12-1 рӯзи 18 март дар Лондон дар турнири UFC 286 мегузаронад ва ин муҳориба дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Муҳорибаи асосии турнир боша реванш байни Леон Эдвардс ва Камару Усман мешавад. чемпионҳои пешинаи UFC Конор Макгрегор ва Чарлз Оливейра оиди муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волкановский фикрҳои худро баён карданд. биён оғоз мекунем аз суханҳои Макгрегор. шаби гузашта муҳорибаи хуб буд бачаҳо. дар ин муҳориба бойдодагӣ нест, танҳо ғолибон аст. Ози зидди Ози баромад кард ва ин чизро дидан ба ман бениҳоят писанд омад. Перт низ хеле дурахшон менамоид. акнун ман мефаҳмам ки барои чӣ дар он ҷо ирландиҳо ин қадар бисёранд. ман бояд ки баргардам. унвонҳои пешина дар байн аст. ҳамаро бо UFC табрик мекунам, навиштааст Макгрегор. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем ин муҳориба ба Конор Макгрегор писанд омад ва ӯ ҳам Ислам Махачев ва ҳам Александр Волкановскиро таъриф кард ва ин муҳориба ба ӯ илҳом бахшид ки боз дар фикри камарбанд бошад. акнун боша биёен суханҳои Чарлз Оливейраро гӯш мекунем. Ислам муҳорибаи хеле хуб гузаронд. ӯ зарбазании пойҳои худро хеле хуб кардааст ва ғолибиятро сазовор аст. мо бо ӯ ҳатман реванш мегузаронем. ана оиди Волкановский боша, пас ӯ ҷангвари топ аст. муҳорибаҳои хуб мегузаронад ва ин муҳориба низ хеле хуб буд. аммо ман фикр мекунам ки ӯ ба вазни худ бармегарда, гуфтааст Оливейра. ана акнун мегузарем ба хабарҳои ҷолиб. Дэн Хукер эълон карда гуфт ки Ислам Махачев қаллобӣ кард. ӯ дар твиттер чунин суханҳо навишт: беақл ба Австралия парвоз карда меояд. як медсестра барои худ даъват мекунад то ин ки дар дасти ӯ капелница монад ва фикр мекунад ки мо аз ин кор хабардор намешавем. саги дурӯғгӯ, исбот кун ки ман ноҳақам. шарт мекунам ки исбот карда наметавонӣ. вақте ки ӯ дурӯғ намегӯяд, ғолиб намешавад. ислам читер, навиштааст Хукер. ва дӯстон, менеҷери Ислам Махачев Ризван Магомедов дар ин суханҳои Хукер чунин ҷавоб дод: бертолеҳоиро шимгин тӯҳмат карда истоданд. ин ҳама коре ҳаст ки шумо карда метавонед, навиштааст Магомедов. акнун дӯстон, каме маълумот оиди капелницаи гуфтаи Дэн Хукер. капелницаро барои чӣ истифода мебаранд? капелницаро барои баъди вазнкамкунӣ зудтар худро барқарор кардан, зиёдтар обро ба бадани худ даровардан истифода мебаранд ва аз соли 2015 дар UFC ин корро кардан мумкин нест, аммо дар баъзе ҷойҳо 50-100 миллиграмм мумкин аст. ин чиз допинг нест дӯстон, аммо ба натиҷаи анализҳои UFC таъсир расонда метавонад. аз ҳамин сабаб ин чизро UFC манъ карданд. лекин чӣ гуна ки гуфтем, дар баъзе ҷойҳо 50-100 миллиграмм мумкин аст. акнун биён суханҳои Хукерро анализ мегузаронем. Ислам Махачев чемпиони UFC дар вазни сабук барои рақами якуми паунд фор паунд шудан ба худи Австралия меравад ва дар раги дасти худ, дар ҷое ки намоён аст, капелница мемонад ва аз ягон кас иҷозат намепурсад. Хукер фикр мекунад ки Ислам Махачев то ин дараҷа беақл аст ва чунин риски калон мекунад. ман дӯстон фикр мекунам ки агар Ислам ин корро карда боша, пас ӯ борозигӣ UFC кардааст. лекин ҳозираш аз тарафи UFC ягон гапу хабар дар ин бора нест. барои ҳамин дӯстон интизор мешавем ва боварӣ дорем ки ҳамааш маълум мешавад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.